ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародаро, салом ба ҳама. Срочно мошини фурӯшии зил ва давоз. Мотор 8 силиндра, заводскои худаш, газ, бензин кор мекунад. айҷош сатр қади заводид мешавад. Мошин на хаду ҳай мегарда 100%. Краска талаб нестай мошин, состоянияш хушрӯай. Диско ҳама краска хушрӯ. Бочкаи газ 150 литр, бочкаи об 7 тонага, дурунаш тоза, фақат оби тоза мекашем. Салон соза, дароз хушрӯ маҳкамоӣ мешавад. қафо дар ҷои об холикунӣ дорад. Фарада бочкаи бензин, системаи обхоликунӣ, обпаркунӣ, рама ягон ҷо варид надорад, кафидагӣ надорад. Кузовам ягон ҷо пӯсидагӣ надорад, даридагӣ надорад. айҷош хушрӯ заводид мешавад. мошин кор мекунад. Мошин кор кеса 100% мегирӣ, фақат ҳай мекунӣ. Нархаш 75 000 сомон. мошин дар ноҳияи восеъ қарор дорад ва муомила дорад.